WhatsApp ё Viber баста шавад, даҳҳо мессенҷери дигар рӯи кор меояд. Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. 29 декабр дар як намоиш ки дар шаҳри Душанбе баргузор шуд, ки бо ширкати кормандони ниҳодҳои интизомӣ, намояндагони созмонҳои ғайридавлатӣ ва расонаҳои хабарӣ баргузор шуд. Дар гузориш Варкани Музаффарпур гуфт, бастани мессенҷерҳои назарӣ WhatsApp, Viber ва Imo ва дигар шабакаҳои иҷтимоии мухобиротӣ наметавонанд роҳи муассири таъмини амнияти иттилоотӣ дар кишвар шаванд. Бастану маҳдуд намудани истифодаи ин ё он намуди чунин сайтҳо ва мессенҷерҳо роҳи ҳал нест. моҳи декабр мақомоти алоқаи Тоҷикистон гуфтанд, ки баъди бастани системаи алоқаи телефони НЧН, тариф фикри бастани паёмрасонҳои маъруфи назарӣ WhatsApp, Viber ва Imo мешаванд, то ки бехатарии иттилоотӣ дар кишвар таъмин кунанд. ин шабакаҳоро ба қавли мақомот афрод ва гурӯҳи инфиродӣ бо ҳадафи мубодилаи иттилоотӣ барои амнияти кишвар хатарсо истифода мекунанд. Агар ҳозир WhatsApp ё Viber баста шавад, даҳҳо мессенҷерҳои муосири дигар рӯи кор меояд ва баъди як соли дигар мебинед ин мессенҷерҳо кӯҳна мешаванд, боз мессенҷерҳои дигар маҳбубият пайдо мекунанд. аммо дар ин намоиш аз масъулони хадамоти алоқа касе ҳозир нашуд, ки ба ин интиқодҳо посух диҳад. бародарон ва хоҳарони азиз, бо ҳамин видеои мо ба охир мерасад. мо кӯшиш мекунем, ки видеоҳои нав ва муфидро пешкаш кунем. ба канали мо ҳатман обуна шавед ва ба зангула зер кунед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. Сарбаланду хонаобод бошед.